Мара хуб дарк намекунанд, может, биханданд. Очаҷони ман на дуздӣ мекард, на ғарӣ мекард. Очаи ман посуда мешушт дар столов. Лаҳзаҳое мешавад, ки Худоҷон назора мекунам, Худоҷон мегӯям: "Миҷони мара пеш ай падару модарам бигӣ, ки як рӯзам боша, пеш ай оно бигӣ, ки ман азоби онора тоқат надорам. Ман зани сармедодагӣ буда, ки мепартофтагӣ надорам." Агар инсон дар зиндагӣ бисёр шикаст дида боша, ӯ аллакай зиндагӣ, шикастҳои зиндагиро меомӯзонад. Баъди чанд вақт падараш аз дунё гузашт, Худо раҳматш кунад. Дадаҷонам омадагиай, ҳозир баъзи саломатишон камтарак хуб нест, бо ман лечение кардистам. Хайр, ман намехоҳам, ки модари ман, падари ман дар пеши ягон инсон сархам бошанд, то вақте ки бачашон зиндаай. Не ки ман механдиданам, Азбек Ҷураев омӯхтагим, ки метавонӣ як зани хуб шида барои шавҳарат, метавонӣ як келини хуб шида барои ӯ хонавода, баъд ту метавонӣ як модари хуб шида. Модарам ягонаи ман, эй чароғи хонаи ман. Раҳим Продакшн. Дадам мо ҷидо кардан, 12 сол дадам қатимо набуд. Рости гап, зане ки дар хона, мисол, дар вазифаи вай чия? Кори хона, нигоҳбини фарзандонаш. Яке шавҳар, мисол, нигоҳ мекунад. Шавҳар вақте ки нест, ӯ бояд биброя, кор кунад, ки, мисол, кӯдакоша нон бутия. Ман синфи чор мехондам, апай ман студентка буд, литсеи касби алоқа мехонд апам. Ҳами хел там вақте ки рафтан, ма бисёр азоб кашидам. Ма бисёр азоб кашидам, ба хотири чӣ ки ман бисёр дар отан одат кардагӣ будам. Яъне меҳр доштед. Бале, аз сабаби набудани ӯ, дадаҷоном, ма касал шудам, чанд қад рӯи ҷога хоб рафтам. Таъсири ҳамун лаҳзаҳои сангин то ҳозира дар вазъи саломатӣ ман мондагия. Бале, доғи хича мондагия. Ҳарчанд ки ман дадаҷонма баъди 12 сол бо овардам, мисол, канори мо ҳастай, ай мо дурам буд. Мо, мисол, баъди чанд қаб аллакай вазъи саломатим ки безеб шид, дадаҷон мара пеш дадаҷонам рӯй кардан, мисол, табобатома мегирифтанд. Лек ами хеле як ҳис дар дурунам буд, ки кай дадаҷонам меояд. Зиндаҷудоӣ қини бад буд. Шукрона, падари шуморо ай шумо кӣ ҷудо кард? Хай, дар зиндагиш як зани дига пайдо шид, ами хел. Яъне ширини зиндагии шумо, вақте ки анамо ҳолатҳое буд, ки бояд падар дар паҳлӯи шумо буд, мутаассифона набуд. Анамо овони хурдие, ки вақте ки падар айдар бояд медомад, барои шумо як чиз ширин меовард, гап сари як хурда нест, лек кӯдак интизори анам чиз мешавад. Ҳамон рӯзо насиби шумо набуд, ҳамон рӯзо падар ай шумо дур буд. Лек, шукронаи Худо, боз падар ба назди шумо баргашт омад. Падари маро вазъи саломатиш хуб нест. Мо зиёдӣ кӯшиш мекардем, ҳарчанд ай мо дур буд. Ма қати апаҷонам зиёдӣ кӯшиш мекардем, ки, мисол, кӯмаки худмона барои ки падарай, ҳарчӣ ки набоша, падарай азизай. Лаҳзаҳое мешавад, ки Худоҷон назора мекунам, Худоҷон мегӯям: "Миҷони мара пеш ай падару модарам бигӣ, ки як рӯзам боша, пеш ай оно бигӣ, ки ман азоби онора тоқат надорам", ба хотире ки дар ҳақиқатан қинай. Ман дар хурдсолим як дугона доштам, фақатам хел мешитем, қисса мекардем, хурдам будем, но вақте ки дил пур мешавад. Аз мара бисёртар мегӯям, ки ту духтари баақли, ту умнӣ, ту хали, ту хали. Агар инсон дар зиндагӣ бисёр шикаст дида боша, ӯ аллакай зиндагӣ, шикастҳои зиндагиро меомӯзонад, ҳар як чиза, ки, мисол, чӣ кор кардан дар кора. Қатиу қисса мекардам, мегуфтам ихалиу хали, мегуфтам, интизорӣ мекашидам, ай тиреза бисёр нигоҳ мекардам, ки дадаҷони ман кай меояд. Сиқӣ мекардам, он ба қатори ман сиқ мешид, но мегуфт: "Бихе, бирем, бозӣ кунем, ихали кунем, хали кунем", ки дар он лаҳза мара хуши бозиам намедод. Фақат ягона орзум: дадаҷони ман кай меояд? Баъди чанд вақт падараш аз дунё гузашт, Худо раҳматш кунад. Баъди ки нону маъракаю таша додан, баъд бо гаштан омадан ба Душанбера, мара ачош кард дугонам, ҳарчанд ки мо хурд будем. Гуфт: "Шукрон, анакума дарди тура эҳсос кардам." Ман гуфтам: "Не, ту наметавонӣ эҳсос карда дарди мара." Ба кадом хотир? Ба хотире ки ту аллакай ба умеди як рӯзе ҳастӣ, ки ту мераи назди падарат, аммо ба умеди як рӯзи зиндагӣ мекунам ки Ҳар рӯзе ки рӯзи нав мешавад, барои ман як дарда, ки оли мея падарам ё намея. Ҳар рӯз ман як зинда мешавам, мемирам, зинда мешавам, мемирам. Бовар кунен. Дарди зиндаҷудоӣ қимтарай. Ки Парвардигор ягон инсона ба и дард рӯбарӯ накуна. Бисёриёра мебинам, ба Худо қасам, наздиком, дӯстом, ягон проблема мешава, мегум, як бор фикр намекунӣ, ки ту имрӯз аз зани ҷудо мешавӣ, мисол та шуд имрӯз ҷудо мешавӣ, оянда фарзанди ту чӣ мешава? Представить кунен, як даст дорӣ, метавонӣ ба як дастат як кора кардан, не ки иш неста, танқисӣ мекашӣ. Ки шукри Худо, ҳо, азоби зиндагиро ман мисол наметавонам ози ҳамаша бугум, барое ки одаме ҳаст, может, шумо мисол Аҳмада бисёр азият кашида бошед дар зиндагӣ ё дигар нафарое, ки имрӯз моро тамошо мекунанд. Ба ҳамн хотир наметавонам ҳамаша қисса кунам. Лаҳзаҳое буд, ки мо сер будем, лаҳзаҳое буд, ки бо мо гушна будем. Ба ҳамн хотир ҳамин азоба, ки худам кашидам, ҳамаи кору меҳнатам, ки Парвардигор оянда агар ман як шахс шидам, ман битонам дасти як бечораро бигирам, битонам як чизе, ки дар худам накардан ё дар худам надидам, дар як кас дига битонам бикунам. Чӣ хел бугум, очаҷони ма ки азоб кашид, ман намехоҳам, ки як модари дига азоб каша. Мехоҳам, ки чанд қай битонам дасти кӯмаки худма дар ягон кас дароз кунам. Хуб, шукри Худо мекунам, ҳамаш паси сар шид, ҳамаш хуб мешава, иншолло, бо аида зиёдтар хуб мешава. Дадаҷонам омадагиай, ҳозир баъзи саломатишон камтарак хуб нест, бо ман лечение кардистам. Хайсусы хай, бо иншолло ҳамаш мешава. Шукри Худо мекунам, ки ҳамин чӣ лаҳзаҳои хуб буд, чӣ лаҳзаҳои дард буд, чӣ лаҳза, ҳар чӣ ки набуд, Худованда шукр мекунам, ки лоиқи ман дид. Иншолло, боварӣ комил дорам, ки хушбахтии зиндагитонро бо дар пеш мебинед, барое ки ҳар як чиз вақти сурат дорад. Як сол дига оиди падару модаратон метавон, тамом, дига ғамгинтон намекунам, узри зиёд, рафти барнома намебарад. Як савол дигар, ки 12 соле, ки падар аз назди шумо дур буд, модари шумо шавҳар накард? Ман очаи худам қати фахр мекунам, очаҷонам қати сахт фахр мекунам. Фикр мекунам, ки ягон зани ба сабр, ба тоқат то ин лаҳза надидам. Бовар кунем, 12 солам ба даҳан осонае, ки шавҳарша рӯша надидагия отаи ман. Бо лаҳзаҳое шид, ки вақте ман синфи чор будам, нянька будам, чор ё панҷ будам, нянька будам, кӯдак нигоҳ мекардам, ба хотире ки вазминӣ дар сари очаҷонам, апаҷонам нағалта. Мисол, ба хотири нағз нигоҳ кардани ман, ки ман ягон чи танқисӣ надошта бошам, оно хучона фишори бад натиҳанд гуфта, нянька будам, кӯдак нигоҳ мекардам. То лаҳзаҳое, ки калонтаракам шудам, ман кӯдак нигоҳ мекардам. Хуб, дадаи ман, очама сар додагӣ набуд. Лаҳзае шид, ки мо қатъи тағоим, ки очаи ман ай синфи чориш ятим мондагиай, тағоиҷонам қатъи маслиҳат кардем ҳама каса, ки очаи ма олиёшай, очаи ма бояд шавҳар бикунад, ба хотири мо имрӯз шавҳар намекунад. Мисол, занай, ӯам инсонай. Мо нахостем, ки зиндагиша барои мо бубахша. Гуфтем, ки ҳарчанд қин буд барои ман, вақте ки тағом қатъи маслиҳат кардем, ки дадама бигӯяд, ки ҷавоби очама бида, то очам шавҳар бикунад ба хости мо, ба ризогии мо. Дар ҳамон лаҳзаам, бовар кунем, қали гӯшома ҷиқидам, ки ҳамин овоза нашнавам. Яке гуфта намешава, очам, отам сар мета, ки отам ҳамон гап гуфт: «Ман сар наметам, ман зани сар медодагӣ буда, ки мепартофтагӣ надорам». Гарчанд ки намеомад пешмон, ҳечи вай набудаку. Очамам, мисол, дӯстдориам як чизи қинда, якаҷон. Очамам ба умеди рӯзе, ки як рӯз падарам меояд, шавҳар накарданд. 12 солам дар никоҳи ӯ буданд, но тибқи ислом қатъиан бигирем, тибқи чизи қатъиан бигирем, 12 сол набуд, аллакай байни ваё ҷидогия. Вақте ки апаи ма шавҳар кард, 2 моҳ ё 3 моҳ мешава, ма отама овардагиша. Шавҳар кард, отама файрод карда, туида дига намонемаш, права қапидемаш. Баъди туй бо ма, мисол, падару модарма тибқи ислом бо якҷоя кардам. Ма очам қати фахр мекунам, ин қадар зани ба тоқат, ин қадар пастиҳои зиндагиро тоқат кард, дар ин қадар хунукиҳои, сардиҳои зимистон, мисол. Ва поккорӣ, тамизкорӣ мекард очаҷонум. Чӣ кора буд очаи шумо? Очаи ман мисол ягон ҷо нахондагӣ буд, дипломам надорад, ки мисол ягон ҷо коргоҳи давлатӣ буд роя кор кунад. Дар му пеш ман ин чиза изо намекашам. Может, биханданд. Одамое ҳастанд, ки мара хуб дарк намекунанд, может, биханданд. Очаҷони ман на дуздӣ мекард, на ғарӣ мекард. Очаи ман посуда мешушт дар столов. Очаҷони ман ҳозир, шукри Худо, кори давлат мекунад, китобхонаи миллида кор мекунад. Гуфтум ку, шукри Худо, ки мои пастиёро паси сар кардем. Поёни шаби сиёҳ сафедай мега, ана мо сафедӣ иншоалло, ки насиби шумо шид. Иншоалло. Бовари комил дорам. Ман дар ҳамин лабханди падару модарам, як дуое, ки уно мара метаҳанд, мара сафедӣ, чӣ бугум, як ҳис мекунам, ки ман дар само парвоз мекунам. То вақте ки ман унора дорам, то вақте ки уно сиҳату саломат ҳастанд, то вақте ки уно дуо метаҳанд мара, ман боварӣ дорам, ай Худои худам, ки ман ба ҳамаи мақсадам мерасам. Ман доротарин одамам, ман хушбахттарин инсонам. Худо мегӯм, ки ҳамин хушбахтии мара, ҳамин хурсандии мара аз сари ягон инсон нагирад. Хушбахтии инсон падару модар. Бале, ҳазор раҳмат калон, ки оиди зиндагии худтон шарм накардем, оиди зиндагии худтон ягон чизи дурӯғ нагуфтем. Ҳаст нафарое, ки намехоҳанд, ки зиндагишон як каси гап фаҳмад. Ба кадом хотир, апаҷон, ки аи пишти камера миллион одам шуморо тамошо мекунанд. Бисёре шахс мегӯянд, ки Шукрона на ғам дора, на дард, ҳар рӯз либоси русӣ дар тан, тоҷикӣ дар тан, ҳа ҳа мекунад, оне ки мехӯрам мегарда, имрӯз дар оғӯши бача, пага дар оғӯши бача. Лек дидем як шукронаи нозанин, як шукронае, ки мебинед, вақте ки дар навор тамоми зиқши як тараф мемонад, фақат хушбахтиро барои шумо мета, ки чиза дарк накунед. Лек ман боварӣ комил дорам, ки оз камтар дига ман даруни дили Шукрона бидорам, бовар кунед, ин мекафа, барое ки ҳар як одам ҳар як ғам дарде дорад, ки ира ягон одами дига ҳис карда наметавонад, даркам карда наметавонад. Фақат ҳар як инсон дарди хича худаш медонад ва Худои тори сараш. Хандаое, ки дар навор мебинанд, бовар кунед, мисол, ҳар як кор дар инсон вазминӣ мекашад, ки бо ай санъат дар чизи вазмин нест. Ҳар як кас нисбату ҳар фикрҳои ганда мекунад, ҳар чӣ мекунад. Не ки ман ҳамин хандидана ай Азбек Ҷураев омӯхтагим, ки лаҳзае буд, ки ҷоном месӯхт барои падарам, ки вазъи саломатиш безеб шид. Ман дар он лаҳза тӯй рафтеста будам. Хеб, биромадем, аллакай баранда гап задеста, мо бояд тӯй буброем. Мисол, тӯйдор фарқ надорад, ки ту ғам дорӣ, ту дард дорӣ, ту дили дард кардеста рафтӣ, бояд хушбахтии ӯра, тӯйи ӯра, ки як бор мешава, мисол, ӯра бояд хуб бигзаронӣ. Азиз гуфт: «Биханд, Шукрона, ҳамаш нағз мешавад». Лаҳзаҳое мешавад, ки ӯ хандаҳое, ки шумо мебинед, вай ниқобай дар рӯи ҳар як инсон. Ҳамин инсоне, ки мега хандаш баланда, ӯ бо дардаш зиёда. Ай дарди бисёрша баланд. Бале, мисол, лаҳзаҳое мешавад, ки ман ниқоб қатъӣ мегардам, ниқоби ман хандай. Ира на ҳар кас метавонад, чӣ бугум, ҳис карда наметавонад. Биё, Шукронаҷон, дига оиди дарди ғами шумо гап намезанем, барое ки намехоҳам, ки шуморо боз ғамгинтар кунам. Лек имрӯз ман дард надорам, ман имрӯз хурсандам, ман имрӯз хушбахтам, ки ин лаҳза ё дигар лаҳзаҳо дар бари ман буданд мухлисон, маро дастгирӣ карданд. Ҳеҷ не, як комменти шуморо, агар 10-та коммента бихонем, ки «Шукрона, ту ганда» гуфта нависта бошанд, мара ганда дида бошанд, як коммента бихонем, ки «Шукрона, ту беҳтарин» ё «Шукрона, ба пеш», бовар кунед, ман хурсандам, ман хушбахтам. Ман шукр мекунам, ки Худоҷон ҳаст, падару модарам ҳаст, мухлисон ҳаст. Ташаккури зиёд. Модом ки мухлис гуфтен, падару модар гуфтен, бием ба зиндагии шахсии шумо бигӯем, ки шумо кай модар шиданӣ мехоҳед? Рости гап, оли гуфтам, ку ман 17 сол дорам. Оли ман, ҳарчанд ки ман ба ҷавоним кор биромадагиам, ҳарчанд ки, мисол, имрӯз рӯи саҳна ҳастам, оли ман ҷавон ҳастам, оли ман 17 сол дорам, оли ман ба навозиши падару модарам ниёз дорам. Лаҳзае шид, ки ман ба зиндагӣ омода бошам, лаҳзае шид, ки дар оинаи худ ман нигоҳ кунам, бугум, ки «Шукрона, ту метавонӣ зиндагии мустақилона дар қадам мондан, ту метавонӣ пастию баландии зиндагиро бардошт кардан, ту метавонӣ як зани хуб шида барои шавҳарат, метавонӣ як келини хуб шида барои ӯ хонавода Баъд ту метавонӣ як модари хуб шида. Барои ҳамаи бовар кунен, қуввату тавоноӣ дар корай. Оли саргарми корумам ҳастам. Чӣ вақте ки Худованд ризо боша, ҳамон лаҳза бо ба шавҳар мебароем, баъд боз ша фикр мекунем. Мақсад ҳозир ягон каса ваъда наметӣ, ки очата, отата ҳамаша хонаи морои, ки якта якта ваъда наметӣ, на? Бошад, шумо дар зиндагӣ ҳам мард ҳастед, ҳам зан барои падару модари худ, чунки дар оилаи шумо писар нест. Апаи шумо ба зиндагии шахсӣ хушай? Бале, шукри Худо. Шумо ҳозир падару модара, агар бигӯем, шумо мехӯронем, хато намекунем? Бале, албатта. Шумо ягон бор фикр мекунед, ки, Шукронаҷон, вақте ки шумо ба шавҳар мебароед, падару модари шуморо кӣ нигоҳбин мекунад? То ин лаҳза бисёр таклифҳои хуб шуданд, ки мисол ба ма, не, ба ма ба шавҳар меброӣ ё ки мисол ма падару модари тура нигоҳ мекунам ё ино оно. Ман мехоҳам, ки чӣ хеле ки кӯдак дар кӯдакӣ мегуфтам: «Очаҷон, ма да фалон чиз бихарем» ё «Дадаҷон, ма да бихарем», шояд ҳамун пул ба хотири ягон кори дига боша, не ки падару мара намеранҷон, модару мара намеранҷон, ана мехариданд. Ширинӣ боша ё ягон бозича боша, дига чӣ. Ман имрӯз мехоҳам, ки вақти падари ма, вақти модари ма як сухан мекунад барои ма, ма айпаи иҷрои ӯ бошам. Ман намехоҳам, ки модари ма, падари ма дар пеши ягон инсон сархам бошанд то вақте ки бачашон зиндаи. Ҳеҷ вақт саршона хам? Бале, ман ба ҳамин хотир намехоҳам шавҳар кардан аввал, то андозаеро ки ман тайёр бошам. Баъд дигар дар фикраш нестам, то лаҳзае шид, ки ман падару модарма ҳоҷибу ҳоҷия кардам, лаҳзае шид, ки ман аллакай бибинам, ки ман инсоне ҳастам, ки дасти кӯмак барои ягон кас дароз кунам, дар он лаҳза ман метавонам шавҳар карда, барое ки аллакай медонам, ки чӣ хелеам набошам, ман метавонам бо нигоҳ кунам падару модар. Ташаккури зиёд, Шукронаҷон. Мехоҳам, ки қадри модара чӣ қадар баланд бардоштем, қадри падара чӣ қадар баланд бардоштем, ин ҳам камай барои падару модари меҳрабон. Ва дар ҳамин мушоҳидаи мухлисон мехоҳам, ки як суруди беҳтарини худро ё ин ки барои падар, ё ин ки барои модар замзама мекардед. Бошад. Модарам, ягонаи ман, эй чароғи хонаи ман. Модарам, ягонаи ман, эй чароғи хонаи ман. Бо дуои ту шавад сабз ғазалу таронаи ман, ғазалу таронаи ман. Модар, модар, модар ҷон, модар. Очаҷон, ман шуморо сахт дӯст медорам. Дадаҷон, шуморо сахт дӯст медорам. Инсонои камёфт дар зиндагӣ, инсоное ки қатибуно будан як, чӣ бугум, ғанимат. Бале, ба мо хотир касе ки падару модар дорен, ба ҳамаи шумо мерасонам, ки ба қадри оно бирасен. Бовар кунен, замоне мешид, ки ман ай пушти ҳамин кор да очам баланд гап задам. Замоне шид, ки очам фақат барои суроғи ман занг мезад, ки ту дар куҷои, мисол, чӣ ҳол дорӣ. Вақте ки ман хона мебиромадам, ягон кор қати банд мешидам, ки шом мешид, хай, санъата худтон мефаҳмем, ки чӣ хеле банд мешидам, баланд гап задам тарафи очам дар вақти записи намедонам кадом суруд буд. Аммо хеле истодам, худам да алам кард, ки ки ман вақте ки гушна мемонам, ки мара мепурсад: «Очаҷоном, ман дар куҷоям? Торика, натарсам, берун хунукай, хунук нахӯрам, мара ягон кас хафа накунад, кие дар фикрам? Бо очаҷоном, ман касал мешавам, кие дар болои сари ман, ки ғами мара мехӯрад? Бо очаҷоном, бо дадаҷоном». Мисол, ҳеҷ ка нестай. Ба ҳамон хотир сахт ҳурмат кунем падару модаротона. Ман агар ягон бор очаҷонма хафа карда бошам, дадаҷонма хафа карда бошам, тибқи ҳамин навори шумо очаҷоном бахшиш мепурсам, ай дадаҷоном бахшиш мепурсам. Инсонои беҳтарини ман. Ман паррандаем, шумо болу пари маем, ки ман метавонам ба тариқи шумо парвоз кунам то остонаҳои баланди баланди зиндагира. Ташаккури зиёд. Як саволи дигар оиди зиндагии шахсӣ нева, оиди кори шумо. Бисёри шахсҳо, шояд ягон шахс мисли ма ба шумо занг задагӣ бошад, оне ки аз шумо не, балки аз наздикони шумо суоли нодуруст гирифтагӣ бошад нисбати ҳамин нафароне, ки ай номи шумо гап мезананд, ай номи шумо ҷавоб мегардонанд, ай номи шумо чӣ корҳоро мекунанд. Ҳамин гапу кор аз ҷониби шумо мешавад ё бисёриёш дурӯғанд? Не, албатта, ман то ин лаҳза ягон бор, чӣ бугум, администратор ё ки продюсер хеле надоштам, надорум. Ҳар чӣ ки мешава, чӣ хеле ки ман тибқи суҳбати телефони шумо да гуфтам, ки ҳар чизе ки хизмате ки мешава, мисол, ай ма бипурсен, рақамҳои ма ҳаста. Мисол, касе дам ки нашод кор мада кор дора, робитаи корӣ, маслиҳати корӣ, метавона худи ма пурсон кунад, ба хотире ки касе ки шумо да ҷавоби рад додай, шуморо хафа кардай, мисол, мара да шумо ганда кардай, оно нодуруст ҳастанд, онора гӯш накунем. Мисол, оно амо одамое ки айтани ма ҷавоб метаҳанд, илтимоси халӣ накунен, мара да ҳеҷ ка ганда накунем, ба хотире ки ман як инсоне ҳастам, ки қати ҳама ягам. Чизе ки ай дасти ман меояд, чӣ кори хайр, чӣ кори хубе ки ман метавонам барои шумо кардам, ман мекунам, ҳама вақт тайёрам. Ҳазор раҳмат калом, апаҷон, ки ба ҳар як суоли мо посух гардондем ва дар анҷоми суҳбат ба ном нафароне, ки то охири барнома моро ҳамсафарӣ кардан, чӣ гуфтанем? Аввал гуфтанем, ки моҳи шарифи Рамазон ба шумо муборак бошад. Дуюм, гуфтанем, ки Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад, сояи падару модар аз сари шумо кам накунад. Моро дастгирӣ кунед, дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. Ҳар як тамошо кардани шумо, ҳар як комменте ки хубе ки шумо менависед, моро қувват мебахшад. Баъд бо гуфтанем, ки дар ами канали ами бародармон Раҳим Продакшн даромада подписаться кунед, дастгирӣ кунед. Ҳатман бародармон, касе ки манда суол дора, ягон гуфтание дора, дар таги барнома ссылка инстаграми мара мемонад. Метавонед ки номшам гап занед? Сафарзода Шукрона инстаграми ма, хаёли бо ссылка ша мемонад. Бидроен, ягон савол, дархосте дошта бошен, бипурсен. Видеое ки оз тамошо мекунен, дӯстотон равон кунен. Як бор дига мегум, дастгирии шумо пешравии мо. Дӯстон, агар мо пешравӣ интизор бошен, шумо моро дастгирӣ кунед, ки бо мо як пешравии нав барои шумо бикунем. Худованд нигаҳбонтон. Ҳазор раҳмат калом, апаҷон, ки сухани моро рад накардем, дар барномаи мо иштирок кардем. Дӯстони азиз, Аллоҳ ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. То барномаи оянда дастгириро фаромӯш накунед.